хамборишӣ дида мешуд. Мана таи 2 рӯз мешавад ки аллакай боронгарӣ дар баъзе манотиқи кишвар аллакай ба қайд гирифта шудааст ва ин намнокӣ албатта ва ин барфу бороне ки имрӯзҳо омада истодааст барои кишоварзон маҳз барои дар оянда гирифтани ҳосили хуб ва сифати хуби мева бисёр хуб мусоидат мекунад. Албатта кишоварзон ва заминистифодабарандагон ин рӯзҳоро бояд албатта самаранок истифода баранд, чунки дар ҳангоми дар он минтақаҳое ки дар зиннабоғҳои дараҷаи то 17-18 дараҷа бунёд гашта онҷо метавонанд ки ин захираи барфро ва намиро нигоҳ доранд. Яъне бо кадом усул? Албатта тавсия дода мешавад ки он миқдори барфе ки дар онҷо меборад агар миқдори зиёдтар аз 15 то 20 ё 30 сантиметр онро метавонанд ки дар гирди ҳар як дарахт ҷамъоварӣ карда зер намуда ва чунки муддати дуру дароз вақте ки он нигоҳ дошта мешавад ва намнокӣ то андозаи 1.5-2 метр мерасад, дар ин маврид дар фасли албатта гармо он захирае ки дар таркиби хок буда барои нашъу намо ва рушди дарахтони мевадиҳанда мусоидат мекунад.